53 пачка ина салафан печа пачка пачка бародаро 17 та 53 овардагим ина 256 га бародаро пачка пачка ина биен ки буд кардем 256 га 3600 сомонӣ А53 Samsung Galaxy A53 бародаро 17 та овардагим ина биен наиш Samsung Galaxy A33 ина пачка пачка A33 2600 пачка пачка шумо телефон биёрем болош сумтани хеле ам мекунем бародаро сӯхтагӣ шикастагӣ боша болош сумтан телефонои пачка пачкатон метон бародаро ина тамошо кунед магазини якай сапон ая ҳамаи дуконо да бо бародаро ҳам арзон мета ҳам бо кредит мета бефоиз мета бародаро ина тамошо кунед любой модел ҳастай бародаро бародаро тикток кадомед агар ай канал биёем бо арзон метавон ина бародаро тамошо кунед магазин якай сапон ай ҳамаи дуконо да бо 400 сим 500 сим арзон неш хондор 50 ҳайна хондор 50 илавош қачидагия нархиш 3800 сум пачка ям неш S21 ай не S21 ай пачка ай ям S21 ам зурай навай шумо телефон биёрем болош сумтани хеле ам мешава магазин якай сапон ай ҳамаи дуконо да бародаро бо арзон ӯзи бо айфон овардагем бепул шудаги айфоно арзон шудаги бародаро ина бин шаҳри Қурғонтепа кӯчаи Баҳор магазини акай сипон ай ҳамаи дуконо да бо 400 сим 500 сим арзон ай бародарои тикток да ютуб телефонтиҷа ютуб дам бародаро канал дорум ютуб да телефонтиҷа барфои тоҷикӣ бизан ютуб дам бародаро канал дорум номерои мо 907 89 18 18 телефонтиҷа барфои тоҷикӣ бизанем бародаро ина марҳама тамошо кунед.